Субҳ ба хайр, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони меҳрубон, имрӯз низ ман тасмим гирифтам аз як манзараи зебо оғоз намоем видеора, то ин ки дар ин айёми мушкилӣ каме ҳам бошад, таъби шумо болида гардад. Дӯстони ман, ман ҳозир қарор дорам дар автовокзал. Ана бинед, инҷа чӣ хел хушрӯ кардагиям. Имрӯз ман ба хоҳиши яке аз анамин подписчикони азиз омадагӣ ҳастам, то ин ки либосҳои секонд-хенда аз анамин бозори автовокзал пешниҳод кунам, нарху навоша фаҳмонам шумода, баъд бинед ки дар инҷа чӣ намуд молҳо меояд аз Европа. Хулоса, бо ман бошед. Ана дӯстони азиз, дар инҷа анамин намуд сумкаҳо будааст. Нархи анамин сумкаҳо аз 30 сомон то 56 сомона. Ана бинед, дар инҷа ҳар намудам пайдо карда метавонед. Дар инҷа баъзеҳош нав ҳастанд, тамоман истифода бурдагӣ нестанд ва баъзеҳош бошад дар ҳолати хуб қарор доранд. Хулоса, ана михе дӯстони азиз, ана тамошо кунед, ана ира. Ино ҳамаш бори Европаянд, моли секонд-хенд. Ана бинед, и дар бозори автовокзал дар рядои охирон қарор дорад. Ана и сумкаи сиёҳа бинед. Ва бисёри ҳами чизо брендовиянд, яъне чизои фирминиянд, ки нархҳои ино, нархҳои асосишон хеле гарон астай. Тамошо кунед, ана рюкзаки сиёҳ. Ана иҷара бинед, и сумкаям хушрӯи сиёҳ. Ана иша бинед, ишам сумкаи нағз, и рюкзакай, иам фирминияй. Баъд ана инамуд сиёҳ ҳастай. Ҳамин сумкаҳоро баъзеҳош кожаш тозаяй, сифаташ хубай. Баъд як чизи дигар, ки дӯстони азиз, иҷа махсус рӯзое будае, ки бор меовардиянд ва агар ҳамин рӯз биёӣ, мешидааст, ки шумо борҳои нағза, ҳамин молҳои нава дастрас кунед, борҳои хуба. Ана бинед, кожаный. Камакак и ваиш сифаташ безебтарай, бисёр истифода бурдагианша, ҳолаташ безебтарай, аниқтараш. Хулоса, ҳамихе дӯстони ман, ана омада, касое ки мехоҳад чизои анамин фирмини гира, омада бина бо нархи арзон, бо нархи дастрас. Чӣ хеле ки ҳозир гуфтам, метавонед ки шумо чизи нағза дарёфт кунед. Дар инҷа кӯдакона будааст, анаи комбинзонҳои кӯдакона, нархҳои ё 60 сум, 70 сум. Баъд либосҳои кӯдаконаям ҳастай, аз 10 сомон боло иҷада нархи анами фурӯшуш. Бинед, чӣ хел бисёранд. Ана и тарафа бинед, иҷа бо туникҳои калоно будиянд, иноям нархҳошон ҳам хеле 20 сум, 30 сум. Ана иҷа дӯстони азиз бо сумка ҳастай, ҳар намуда сумкаҳо ҳастанд, иҷара бинед. Ана мино ҳамаш сумкаҳои ваян фирминиянд. Чӣ хеле нав гуфтам, бисёрош дар ҳолати хеле хуб қарор доранд. Ана ира бинед, рюкзака чӣ хушрӯвай, брендовияй бинед. Баъд ана ира бинед. Ана иҷа чанд намуд сумкаи нағз. Шахсое ки мехоҳед, ана омада гиред. Аз ин ман бо нишон метавам, чӣ мумкина дарёфт кардан. Баъд ана ин сумкара бинед. Ана ин сумкаи чӣ хеле меган, аҷиб, бисёр хуб, нархаш 40 сомон. Ира бинед, бо қулф дора. Ин наваи сумка. Бинед дӯстони азиз, Хулоса, анами қадар чизо ҳаст дар инҷа, анами чизоро шумо пайдо карда метавонед. Ана, дӯстони азиз, инҷада инчунин анамин пойафзол аст, занона, мардона, кӯдакона, вале айни замон ман фақат якчанд мардонаву занонаро шумода пешниҳод мекунам. Пойафзолҳо бисёруш наванд ино, баъд ҳаст бо истифода бурдагӣ. Имрӯз анамин чӣ намуд пойафзоле ҳаст, 100 сомонӣ. Ира бинед, бисёруш кожаи тозай, бисёруш замшай, ҳар намуда анамин пойафзол ҳаст дар инҷа. Анамин ҳама намудаш 100 сомонӣ. Баъд ана мардонаҳо ҳаст, мардонаҳо 130 сомонӣ. Айни замон кам мондагиай мардонаҳо, фақат як 6-7 намуд мондагӣ аст, ки ана бинед, иноям кожаи тозаянд, бинед. Ана михел, дӯстони азиз, ози ман бо дигар намудоша нишон метам. Ана ира бинед, иям кожаяй, ана иш замшай. Як чиз дигар, ки анамино фирмаое ки навистагиянд, миёра бинед, чи туфли, чи босоножка, фирмаошона бинед дар интернет, да Гугл зада бинед, да поисковик, ҳамино нархҳои асосиш меброяд аз сайтош. Баъд мебинед, ки уҷа чанд сумиянд. Ино баъзе ҳастанд, ки 100 доллара попшиҳо ҳастанд, ки дар инҷа шумо мисол метавонед дар 100 сомон харидорӣ кунед. Рости, ҳамин моли секонд-хенд ҳозир бисёртар дар дигар давлатҳо маъмул шудагия. Бисёриҳо барои ҳамин брендовый чизо гуфта ҳамин секонд-хенд мераванд, вале дар хумон ҳамин камтарак ба назар мерасад. Ман шахсан ҳамин тавассути интернет тамошо мекунам. Бисёр духтаракҳо ҳастанд, ки рафта аз анамин интернет, аз анамин махсус ҷойҳое, ки ҳамин чизоро мефурӯшанд, магазинҳои секонд-хенд, онҳо рафта анамин чизоро мекобанд, чизое ки брендовиянд, чизое ки қиматтаранд, дар сайтош харидорӣ мекунанд нархи арзонтар кати, баъд худшон тавассути нами eBay-ю дигар дигар сайтҳо ҳамин чизоро мефурӯшанд. Хулоса, ана тамошо кунед, дӯстони азиз, анамин чизе ҳаст, распродажа шудагиай, 100 сомонӣ. Инҷа фирмаҳои Атмосфер чандта ма дидам, H&M ай, хай, Топшопай. Ана ин намуд вайёра бинед, шлёпкора бинед, ино ортопедический ай. Ӯ шахсое ки анамин тагои почашон ростай ва ё махсус бояд попиши пӯшанд, анамин намудай, бинед, анаминҷа ҳастам хеле чизо. И шлёпко ё ки ҳам хе намуд обувҳо қиматай, вақте ки кофтуков мекунӣ, қиматай. Аммо дар инҷа на мисол бинед, шумо 100 сомонӣ харидорӣ карда метавонед истифода баред, шахсое ки, албатта, ки шахсое ки мехоҳанд. Ана ира бинед, ана инам навай, балеткора дидед, тангемка меган, балетка меган. Ина бинед, кожаша бинед, чӣ хушрӯй. Ҳамихе, дӯстони азиз, нархи ино 100 сомон, бори дигар такрор мекунам. Вале ба ӯ шахсое ки мисол мегӯянд, ки 100 сомон як попиши амино, ба онҳо мегӯм, ки бори нав ҳаст, шумо дар Корвон. Ози ман дар оянда видео мекунам дар бораи ҳамин попишиҳо. Аз 25 сума боло мисол шумо попиши пайдо карда метавонед, вале ино чӣ хеле ки мегӯянд, бори Европая, ами харидорои худша дора, бисёри одамо омада харидорӣ мекунанд. Анаи босоножкара бинед, чӣ хел хушрӯй. Анаи сиёҳа бинед, и вай будай, ай Топшоп будай. Ина мисол Топшоп занед, сайтш будроед, дӯстони азиз. Баъд анами сурати ҳамира бинед, чанд сумай ҳами чиз дар анамо сайти ҳами вай, ҳами фирма, ҳами бренд. Мисол, ана инамуд босоножкаҳо ҳаста. Як чизи дигар, ки баъд ҳозир бисёр давлатҳо чизои винтажныйра дӯст медоранд, яъне винтаж гуфта ӯ чизое ки ваяй 10 сол, 15 сол пеш мода буд ва ҳозир ки вақте дарёфт кардан, дар ҳолати хубанд, ва ё чиза қиматтар харидорӣ мекунанд. То ин ки ҳамин модай гуфта, чӣ хеле ки мегӯянд муд астай, барои ҳамон истифода мебаранд. Хулоса, намихе дӯстони азиз, ма як бори дигар дар бораи нами пойафзоло зимистон якта видео карда будам. Баъд дар онҷа вақте ки ман видео мекардам, чандта ҳамин харидоро ҳузур доштанд. Баъд аз онҳо ман пурсида будам ҳамон вақт ки ҳамин сапожкиҳое ки шумо мехаред, ино мисол чӣ хел истифода мебаред, чӣ хеланд? Гуфтам, хе савол дода будам ва ё беҳад розӣ буданд. Баъзеҳош гуфта буданд ки солҳои дароз мо ҳамин чизо истифода мебарем ва ёшон сифатошон хуб ҳастанд. Барои ҳамон ҳам ҳар вақт мо анами барои кофтукоби анами чизо меоем. Ёдовар мешавам дӯстони азиз, ки вақте ки ҳамин рӯзе ки бор мебиёранд, махсус рӯзҳо будай, намедонам, рӯзи шанбе ё ки якшанбе бор мебиёранд, анамин рӯзҳо шумо метавонед ҳамин бори нави нава вақте кушодани ҳамон кип меган, анамон коробкашон, шумо ҳамин чизои нағза вай кунед, дастрас карда харидорӣ намоед. Ина инамуд басаношко. Бинед дӯстони азиз, хулоса нами қадар бор дар инҷа. Дӯстони меҳрубон, рости ман ин видеоро бояд як рӯз пеш пешниҳоди шумо мекардам, вале мутаассифона бо сабабҳои техникӣ, чӣ хеле ки мегӯянд, ман дирӯз видео партофта натонистам ва имрӯз фақат тонистам ки ҳамин видеоро пешниҳоди шумо гардонам. Мана ин намудора бинед, чӣ хел хушрӯянд. Ана вай басанушкои кремовый. Баъд анаи ҷавобу ҳастай, аз ана ин ҳастай. Ҳар як анамин боре ки ҳаст, мисол муштарии худша дора, мисол ба касе писанд аст чунин чизо, ба касе дигар мисол баръакс. Вале ман ҳамин хоҳиши подписчикоро ба назар гирифта, имрӯз ҳаминҷа омада ба навор гирифта истода. Ман ҳамиам бинед, навай дар ҳолати хуб, геберай габерай навистагиай англиси кати. Ина мисол шумо дур омада бубинед ҳамин чиз чанд сумаи асосиш дар интернет. Хулоса ҳамин қадар чизо дӯстони азиз. Ина иам бинед, балеткача чӣ хел хушрӯй. Сурхай болош бо вай душтай, муҳрача муҳрача. Аз анаи бинед, иамам хел пастака ки шахсое ки дӯст медоранд барои намин бароҳат пӯшидана. Ана ин намудастай. Баъзан ҳамин фасонҳои аҷиба дар инҷа вохӯрдан мумкин ай рости. Намхе дӯстони ман, ана ин намудо ҳастай, и спортивный боринай. Ҳамино навошон 150-100 сомон ҳаст бозорда, вале сифати вай аз и ба куллӣ фарқ мекунад дӯстони ман. Не басанушкора бинед, ана ин намуда бинед, чӣ хеле ки нав гуфтам. Бори дигар ёдовар мешавам ки шумо метавонед ҳами вақте ки ҳами касое ки мехоҳанд ҳамин чизоро харидорӣ кардан, метавонед ки аз байни инҳо як чизи хубтара пайдо кунед, нава ё ин ки ҳамин кожаи тозара, ки садҳо баробарди баъзе аз ҳамин попшиҳое ки ҳозир ҳаст, садҳо баробарди анамунай. Анаям бинед, хеле хушрӯа. Дар инҷаям анамин намудо пешниҳод карда шудагиай. Ино ҳамаш ҳамин чизе ки ҳаст, тез тез бор алиш мешава. Мисол, бисёр чизоро шумо имрӯз ки харидорӣ карда натавонистед, аллакай пагаҳ шояд ки ира наёбед. Анаи балеткошонам хушрӯ, дӯстони азиз, кожаный. Хулоса, имрӯза видеои мо